Акан планшетҳоро ҳам гирифтан, ранги Samsung-о кардан. Маравад A15 Max на iPhone хафа кардан, на Samsung-а. Хеле планшет бромадаги барои ҷиёно ки клавиатура ва ҳама чизаш қатиш ҳаста. Озу мекунем дарунша полни якҷоя мебинем. Так, ҳуй кардем. Даволаи боло худи планшет марамад иҷада свети сериш дига светошам налӣ шуда ҳаста. Метавонед занг заказ кунед. Дар инҷа кабел чихоли прозрачный комплект шуда дора, клавиатура дора. Ин хеле ҷадвал модвал дора барои рост кардан. Ана инҷа свет доштай. Мишка барои мақсад чихоли гуфтем как мини компютер, ручка дора, подставка дора ва зарядник. Номери болои экран наметавонед занг заказ кунед. Доставка ҳама шаҳрҳои Россия дорем. Тоҷикистон ҳама шаҳрҳош доставка ҳастай. Ҷиян гиря кардан планшет ҳаметаш дига гиря намекунад. Бихарем.